دوستان ҳаматонро салом мегӯям. Рости дишаб чӣ футболе тамошо кардем ва ин чӣ бозӣ буд умуман. Онҳое ки бо ман дар эфири зинда дар телеграм буданд, худашон ҳама чизро дидану ҳис карданд. Онҳое ки набуданд, рости ҳамдардӣ мекунам, чунки мо дишаб як таърихи воқеъиро дидем. Мо ба шумо финали ҷоми африқоро тамошо кардем. Финали ҳақиқӣ бо драма, бо эҳсосот, бо чунин лаҳзое ки дил тез-тез метапид. Ин ҳамон футболе аст ки барои он ҳамаамон футболро дӯст медорем ва ҷолибаш он буд ки дар ҳамин вақт мо бозии Реал Сосидад бар зидди Барселонаро ҳам тамошо кардем. Он ҳам дар эфири зинда буд. Ду бозии ҷолиб дар як вақт, ҳамааш бо сифати хуб, беқатъ шудан, бо баҳси зинда, бо эҳсосот ва вокунишҳо. Маҳз ҳамин гуна футбол тамошо кардан лозим аст. Мо танҳо нишаста футболро тамошо накардем бародаро, мо онро якҷоя муҳокима кардем, баҳс кардем, хурсанд шудем, асабонӣ шудем, эҳсосот зиёд буд. Ин як шоми воқеан олӣ буд, аз он шомҳое ки дер дар хотир мемонад. Ҳозир ман мехоҳам ҳамин бозиро бо тартиб баррасӣ кунам, гӯям ки ман онро чӣ гуна дидам, чӣ чизҳо буданд, чӣ чизҳо набуданд. Лаҳзаҳои муҳимтарини бозии дишабаро мегирем ва якҷо дар ҳамин ҷо ҳамакаса муҳокима мекунем. Ман дар видео, шумо дар комментария. Пас дӯстон, онҳое ки то ҳол ба канали телеграми ман обуна нашуданд, ҳатман дароеду обуна шавед, чунки пагоҳ Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавад. Бозиҳо бисёр мешаванд. Агар намехоҳед ягон бозии ҷолибро аз даст диҳед, пас ба телеграм канали ман дароед. Ссилка дар телеграм канал ман дар описанияи видео ва дар комментария маҳкамшуда гузоштаам. Мо ҳамаи шуморо интизорем. Ахтун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошти мегузарад. дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промои махсус тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Бозӣ дар Сан Себастьян аз он навъ бозие буд ки ҳисоб дар табло умуман нишон намедиҳад дар майдон чӣ гузаштааст. Барселона мағлуб шуд, силсилаи пирӯзиҳояш қатъ гардид ва фарқ дар ҷадвал хеле кам шуд. Аммо агар ба худи бозӣ нигоҳ кунем, на танҳо ба натиҷа, манзара тамоман дигар аст. То голи дуюми қабулшуда дастаи Ханси Флик хеле хуб бозӣ мекард. Нақшаи бозӣ дуруст буд, ҳамаи чиз кор мекард, тартиб вайрон намешуд. Назорати бозӣ пурра дар дасти онҳо буд. Омори бозӣ то дақиқаи 71 равшан нишон медиҳад ки як даста пурра бартарӣ дошт. Ту бештар дар дасти онҳо буд, пасҳо зиёд ва дақиқ, зарбаҳо зиёд, XG ҳам хеле баланд, 3/101 бар зидди 0/121. Бо чунин рақамҳо одатан бозӣ хеле барвақт ҳал мешавад. Бояд дарк кард ки 3 гол ва як пеналти бекоршуда ҳатто ба ин омор дохил нашуданд. Агар онҳоро ҳам ҳисоб кунем, ҳамаи чиз равшан мешавад. То он лаҳза бозӣ бояд қариб тамом мешуд ва мураббӣ метавонист оромона бозигаронро иваз кунад. Даста осон аз зери фишори ҳариф мебаромад, бе мушкилӣ ба ҷаримагоҳ мерасид. Ҳам дар ҳамлаи ором ва ҳам дар лаҳзаҳои тез хуб имконият месохт. Ин бозии фикршуда ва бутартиб буд. Ҳар чиз ҷояшро дошт. бозии Ламинро алоҳида бояд гуфт. Ӯ бозии хеле қавӣ гузарон ва яке аз беҳтаринҳо дар майдон буд. 7 пас барои зарба, 3 лаҳзаи воқеан хатарнок, як амали натиҷадор, 11 финти муваффақ. Чунин рақамҳоро дар мавсими ҷорӣ кам касон нишон медиҳад. Ӯ доимо бозиро тез мекард ва масъулиятро бар дӯш мегирифт. Аммо мушкили асосӣ аз ҳамин ҷо сар шуд. Ҳамаи чиз хуб буд, ғайр аз задани гол, ғайр аз реализатсия. Хатоҳои Олмо рӯҳияи тамоми бозиро нишон доданд. Дар 63 дақиқа ӯ имкониятҳои зиёд дошт, вале туп ба дарвоза намедаромад. Дар чунин рӯзо чунин ҳис мешавад ки ҳар қадар ҳам Барселона кӯшиш кунад, гол зада наметавонад. Дар ҳамин ҳол нақши ҳамлагари дақиқ хеле ҳис мешуд. Рафина ҳоло ягона бозингарест ки дар ҳолати хуб аст ва метавонад чунин бозиҳоро бишканад. Аммо ба майдон баровардани ӯ бо хавфи ҷароҳат қарори дуруст буд. Бо 3/169 XG дар як бозӣ даста бояд бе чунин хавф ҳам гол занад. Пас аз ин ҳама нуқтаи гардиш омад бародарон. Ҳар дуи голи қабулшуда аз хатогиҳо ба вуҷуд омаданд. Дар голи аввал
офсайди пассивӣ дар дуюм хато дар фланки туб осон ба ҷаримагоҳ фиристода шуд ва баъд бозингар мавқеашро гум кард. Ин хатогиҳо зиёд набуданд, вале дар чунин бозӣ ҳатто як иштибоҳ ҳамаи чизро дигар мекунад. Флангҳои ҳимоя бештар нигарон мекунанд. Кунде қариб дар ҳар як бозӣ иштибоҳ мекунад. Балде ҳоло умуман дар формаи хуб нест. Тағйир додани ҷойгиршавии бозингарон аллакай фикрталаб шудааст, хусусан бо назардошти он ки бозгашти Кансело интизор аст, гарчанде ки ӯ ҳоло ҳам омода нест. Пас аз голи дуюм даста аз ҷиҳати рӯҳӣ поин рафт. Дар давоми бозӣ хеле бисёр ноумедиҳо ҷамъ шуданд. Имкониятҳои аз даст рафта, голҳои бекоршуда, қарорҳои баҳсноки доварон. Дар қисми охири бозӣ ҳамагӣ чанд зарба зада шуд. Шитоб пайдо шуд. Пасҳои осон ҳам бо хато мерафтанд. Оромӣ гум шуд. Хастагии ҷисмониям таъсир расонд, чунки бозиҳо пай дар пай ҳастанд. Ва аммо сабаби асосӣ психологически, яъне равонӣ буд. Ҳатто дастҳое ки одатан камбек мекунанд, на ҳамеша чунин фишорро тоқат мекунанд. Дар ин замина бозии Педриро бояд одилона баҳогузорӣ кард. Бале, хатоҳо дошт, аммо кори хеле зиёд анҷом дод. 110 расиш бо тӯб, 83 пас бо дақиқаи баланд, чанд пас барои зарба, бозпас гирифтани тӯб, муборизаҳо ва ҳамаи ин зери фишори доимӣ ва бозии сахти ҳариф бар зидди Педри. Агар хулоса кунем, бародарон, аз рӯи бозӣ як даста пурра бартарӣ дошт. Дар аксари ҳолато чунин бозӣ бо пирӯзии калон анҷом меёбад. Аммо дишаб ҳамаи чиз бар зидди Барселона ҷамъ шуд. Гол назадан, анҷоми асабонӣ ва кори сусти доварон. Ин бохт барои мухлисони Барса аламовар аст, вале фалокат нест. Беҳтар аст чунин чизҳо дар миёнаи мавсим рух диҳад, вақте имкони ислоҳ кардан ҳаст, на дар мусобиқаҳои хориҷшавӣ, яъне дар Лигаи Чемпионҳо. Дар масофаи дароз дар Ла Лига чунин бозӣ одатан натиҷа медиҳад. Аз ҷиҳати рӯҳӣ ин бозӣ эҳтимол дастаро намешиканад, балки баръакс хашмгин ва ҳавасманд мекунад. Дастаи Флик одатан баъд чунин зарбаҳо зуд ҷавоб медиҳад. Пас воима лозим нест, бародарон. Бозӣ ҳаст, дар Барселона тартиб ҳаст, мушкилиҳо маълуманд ва ҳамашон ҳал мешаванд. Футбол дирӯз ғалаба кард. Ғалабаи ҳақиқӣ. Ин ғалабаи Сенегал ғалабаи худи футбол аст. Бар зидди ҳама чизе ки дар ин финал шуд, бар зидди қарорҳои нофаҳмо, бар зидди фишор, бар зидди беадолатие ки ҳама ҳис мекарданд. Бо вуҷуди ҳамаш Сенегал тоқат кард ва бозиро бурд. Мо тамоми турнир мегуфтем ки ба дастаи мизбон, яъне Марокко, зиёд кӯмак мекунанд. Инро ҳама медиданд ва дар лаҳзаҳои охирини финали ҷоми Африқо боз хостанд ҳамаи чизро вайрон кунанд. Голе ки Сенегал зад, ҳисоб накарданд ва ҳамон замон ба тарафи дигар пеналти доданд. Ин чӣ қарор аст? Мантиқ куҷо? Ин финал аст, сониҳаҳои охирин. Дар чунин лаҳзаҳо чунин қарор қабул кардан мумкин нест. Росташро гӯям, дирӯз вақте ки мо бозиро пахши мустақим тамошо мекардем, ман фикр кардам ки Браҳим Диас пешакӣ маслиҳат кард. Фикр кардам ки бо дарвозабони Сенегал Менди онҳо маслиҳат карданд ки зарба ба марказ мезанад, ӯ ҳаракат намекунад ва бозӣ идома меёбад. Ман ҳамин тавр фикр кардам, аммо маълум шуд ки не, ҳеҷ гуна маслиҳат набудааст. Браҳим Диас худаш чунин қарор гирифт. Ӯ мехост пеналтиро бо усули паненка бизанад, мехост зебо бизанад, гӯё масхараомез, мехост мисли Зинедин Зидан ё дигар футболбозони машҳур пеналти занад, аммо баромад хеле бад шуд. Ӯ худаш ин пеналтиро хост, худаш масъулиятро гирифт ва худаш ҳам онро ба гол табдил дода натавонист. Баъд аз бозӣ аз Менди пурсиданд ки оё ӯ махсус дар марказ истода буд? Менди гуфт ки не, гуфт ман намедонистам ки ӯ чӣ гуна зарба мезанад. Ман танҳо каме ҳаракат кардам ва дар ҷоям истодам. Ӯ мехост паненка бизанад, вале ман ҷоямро тарк накардам ва тӯбро доштам. Ва ҳамин ҷо фоҷиа шуд, зеро маҳз Браҳим Диас тамоми Мароккоро ноумед кард, гарчанде ки тамоми турнир ӯ хеле хуб бозӣ кард, голҳои муҳим зад, беҳтарин нишонзан шуд, аммо дар лаҳзаи аз ҳама муҳим хато кард. Муҳимтарин пеналтиро назад ва ҳамин тавр дастаашро ноумед кард. Бале, чунин ҳолатҳо дар футбол мешаванд. Футбол сахт аст, аммо дар финал чунин зарба задан мумкин нест, бародар. Дар дақиқаи охирин вақте ки ба ту пеналти медиҳанд, ту бояд ором бошӣ, бояд чуноне зарба бизанӣ ки дарвозабон нафаҳмад ки тӯб ба куҷо меравад. Ин чӣ буд? Ин ҳатто паненка ҳам набуд. Агар паненка мебуд, ҳадди аққал тӯб баланд мерафт. Ман ростӣ ба Браҳим Диас бисёр афсӯс мехӯрам. Барои ӯ хейт бисёр мешавад. Ӯ сазовори ин нест. Одамон бисёр танқид мекунанд. Аммо адолат дар футбол ҳамеша ҳаст. Ман ҳам дирӯз фикр мекардам ки ин пеналти нест. Ҳамоно фикрамро ҳоло ҳам
дорам. Ин пеналти набуд, аммо голи Сенегал ки пештар задан бояд ҳисоб мешуд. Онҷо муборизаи оддӣ байни ҳакимӣ ва бозингари Сенегал буд. Ҳеҷ қоидавайронкунӣ набуд, аммо голро ҳисоб накардан. Баъд аз он пеналти доданд ки Диас онро назад. Ин чӣ драма буда? Ин танҳо бозӣ нест. Аз рӯи ҳамин финал метавон филм сохт. Ҳамаи чиз буд: эҳсосот, хато, адолат ва ғалаба. Акнун дар бораи худи футбол, голе ки Папе Гее зад олӣ буд. Ман мегӯям ин финал яке аз беҳтарин финалҳо дар таърихи футбол аст. Онро метавон бо финали ҷоми ҷаҳонии соли 2022 муқоиса кард. Ин бозӣ пур аз эҳсос буд, шоуи ҳақиқӣ буд. Дилат то охир ором намешуд. Афкон 2025 умуман бисёр хуб гузашт. Бале, доварӣ камбудӣ дошт. Мехост ҳамаи чизро вайрон кунад, вале футболро фиреб дода намешавад. Футбол ҳамеша ҳақиқатро нишон медиҳад. Сенегал шерони ҳақиқӣ, раҳмат ба онҳо ва албатта раҳмат ба Садио Мане. Ин аст роҳбари ҳақиқӣ. Вақте эҳсосот зиёд шуд, вақте бозингарон асабӣ шуданд, маҳз ӯ ҳамаро ҷамъ кард, гуфт баргардед ба майдон ва бозиро то охир мисли мардҳо анҷом диҳед. Ин роҳбари калон аст. Дастҳо баробар буданд. Сенегал бо қувват ва тартибнок, Марокко бо характер ва фишор. Марокко дар нимаи дуюм бисёр хуб бозӣ кард, ҳамла кард, фишор овард, то охир боварӣ дошт ба худ. Футболи сатҳи баланд буд ва рамзи он аст ки баъд аз ҳамааш, баъд аз голи ҳисобнашуда, баъд аз пеналти аз даст дода, Сенегал бозиро дар вақти иловагӣ бурд. Таърихи футбол ҳамин хел навишта мешавад. Сенегал ин ғалабаро пурра сазовор буд. Тамоми Африқо хурсанд аст. Ман касеро надидам ки зид бошад. Дирӯз ҳама диданд он чизеро ки бисёр одамон кайҳо мегуфтанд. Бо вуҷуди ҳамаи мушкилиҳо Сенегал ғолиб шуд. Афкон 2025 яке аз беҳтарин ҷомҳои Африқо дар таърих шуд. Атмосфера, варзишгоҳ, эҳсосот ҳамааш хуб буд. Танҳо як мушкилӣ буд: доварӣ. Дар ҳамаи ҷиҳатҳои дигар турнир беҳтарин гузашт. Марокко, ташаккур барои турнир. Сенегал, ташаккур барои футбол. Дирӯз футбол ғалаба кард. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.